ассалому алайкум муаллимони муҳтарам. ба ҳамаи шумо истироҳати бо фароғат хоҳонам. ногуфта намонад муаллимони азиз, ин лоткае ки шумо шитагед, ин лоткара шогирди Дилшодҷон Исфандиёр сохтагед. Раҳмат. Шогирди ман сохтагӣ устаҷон. Диди ҳач хазурва? Лотка сохтам. ҳала. Зида бошестам. ин лоткара ҳамаи Исфандиёр сохтагиян? бале, бале. Исфандиёр? ихе боша ман намешинам. Ман намешинам Исфандиёр. Исфандиёр. Ман намешинам. Е қати лоткар. Исфандиёр апазли одам будае ку. Манам намерам, ман мерам анҷо. устаҷон. чӣ ба ҳама маълимо гирехта шимолӣ мегиресе? ҳамин лоткара ту сохтагӣ? ман сохтагиам. ҳамин лоткара ту сохта бошӣ ку? агар ҳамин лотка айҷош ҷумида бутона рум сиёҳ. боши ҷураҷон, боши. Кора чӣ дига саломат. Шукр нағз, рама хил чӣ? Кам аз духтари хуласан зинда боши. Чӣ кор карда гаштази? ҳеҷ дин футбол карда гашти? чумо дина футболда набудӣ? Футболам ҷазир карда. чуба? дига дар кор нест? Апаҷон як чӯи гарм биёре. Як чӯи сиёҳ биёре, гарм боша, хушту боша. Байлиш. Охида дарез охмада чӣ дарез то? Чи тамом охи. Бародар интада ягон. Бародари баробарӣ. Чи. Иранги баё кадита. Чином до шакани бигим бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ай чӣ гап ши дига? Ва футбол чӣ шид футбол? Ӯ рӯз безор кади, ту ҳозир почо майдарониш намода. Раҳмат апа. дура. Чое бикаш бо ту майдан. ягон чиз дига дар кор нест? Дар кор чӣ шуморо фарёд мекунем? Мешава. Ҳамон рӯз футбол, ҳама футбол рафтагим, хона рафтам, акта зашидник буди ко. Ма иси буда, уси буда, ба сари ятум ҳама каса. Мурдум, се рӯзга хо рафтам ба медбай. Почома дар гирифт. Футбол ам наметониш мо мардак буд. Хаба дина чӣ шид футбол? бози динагӣ? бози динагӣ гари низулши. Не. Чанд кас буде? 17-0 буридем шула. Оҳ, бача 17-0? 17-0 буридем шула. Чӣ ки 17-0 буриде? охи ягон тайбая омадагӣ набуда. барои ҳамин баротари холида гол зада гирифта, гол гуфта, хитон ба хитон. Чанд кас буда ай тариқи хилон, чанд нафар? Ҳама бача омада? аймо 10 кас будем, аймо 6 кас. 6? Хуб хушрӯ буриде неки. Кани ҳам як чӯй дора. Апа. ин чӯй надора ку? Тамош бу як чӯй гап дора. Апа, як чӯй дига биёр. Як чӯй гап дора. Хай ку гап нам? даи гарӣ фақат чӯй мехӯри, дига чӣ мехӯри? Арскола қиматай ку. Сер кадӣ? сер. нахоя бачаҳои бузбала ба меа тавоқ сер кунад. Хай бо ягон хизмат шид ҳамҷани. хушрӯая. хушрӯая. Ҳар ду дия хеле. Мардаи дуре дига ки чӯй зур дам карда дига. Чой бизан шопи сагага. Ина чой. ин ҳами чӯйш гари ба маза. Чой. Бир чӯй. ма дам духта гари махт иштистем. Кадом? афисанка. ама чӣ хеле хосгорӣ кирем ада? Хосгорӣ? барои ту? лекин барои ту шавда рафтан дар кор. чӣ ба? рӯзона дубурем талхишон мекафа. гӯш кун, чара гирифта бара чо када. Я бачаи 9 сали вела қошико мисли кав. Я бачаи буз вала 100 кас медидаги 100 кас мегирифта. Хай мара чо када? Хай ту зуре охи. Ино равӣ. мегам бачаро бинӣ, духтаро чинӣ. тура чизи агирӣ чӣ? Чо мегирезам?
Ayşma, sat samoşi. Сад сумо? Чӣ сад сумо? Hamı xeyr, sat samoşi. Я овқатотон чанд сомона? Avxotamon. Ҳа. 15 ҳарташ 30 сомон мешавад. Оба 15 боша 30 сомон меша. У чӣ шумо 100 сом ҳисоб кардем? Охи, 70 сомони дига да чой хӯрдем. чиба нарафтистаи? якмуш бигу кадити тамоман ягом ҷонарам ина хеле ҳолато шуд ина намерава ҳай намекунӣ бехе бо шофёриш ҳамун зана ка буга битра мегира бугу ячи бугу шох бугу ҳай мекуним намекуним бурем охи бия ҷой дига да бишиним бурем апа ҳай мекуне намекуне охи мурдем гармида охи иноз апаҷон ҳай мекунем ози ҳам минута апаҷон чӣ қа намерава иҷ қаде кадиста мана мегӯй бара уна кади шофёр гап зад апа ҳай мекуне ё намекуне охи ҳай куне накуне яти дигаш да бишине озем я дақиқа бестен охи қа саросмаен яко япа якам та пас газан хоб дорем охи оха мегим автобус ҳай куне охи дода рӯзи якшанбе хок охи катро ҷога дуҷада ҷогай моҷада мо чикор дорем рӯзи якшанбе чикор дорем там саросма ки троллейбуса оха мардум кор дора ба худи шакар аши гап надата доғи ки амалак бегуна кари нами гап нада бала вақт нами чӣ базавадид намешава е дига одам нест охи акам мо тоқа нестем ки охи бихедем гап дам як дига тоқи Бема бурам. Чо кар апа? Тинҷиай? ҳеҷ не якаҷон ами троллейбус нарафтеста Нарафтесай? не Во. Баи троллейбуси чанд сом хиридем ки намерам? 30,000 сомон 30,000 сомон? Зиқ нашен, ҳеҷ гап не. У рӯз мо 50,000 сомон як халидени гирифтум, вообще намерам. нахо ту кӯдака бизанӣ як бор мезанӣ ду бор мезанӣ кӯдака бесоҳиб киёфта ани михали меке мардимо гӯш казана хонаам бача даг ҷоя Унам дим этаж да. ҳамун леси садор Хе марда. Ҳа. Ҳами ман тара гуфтам у дафъа бовар накардӣ. ана кара ман тара бовар кардам зана ҳозир медонӣ чи тупи футбола дидагӣ ҳозир ман мерам ҳамун бачараку ранги тупи футболош мекунам бата наго ки тиштиш ба наги пехро оли ман занак сара зура нишон бидим Ина мардак, ина мизад. ҳамия Ҳу. иҷа биё иҷа биё ту иҷа биё бегу ту бо ягон гаренӣ ки ту не ака чихе додари мара зади сарша ба сан кафонди ман накафондам ва қурбон зад ба сари додарта кафондам чихе қурбон мара гуфт ту зади сари додари мара ба сан кафонди ма ба санг назадам ба чӣ задӣ омара дилам сӯхт кирпич қати задум